Господин посол, ҷаноби сафир, лутфан бигӯед ки сарнавишти шомилшавии Тоҷикистон ба созмони ҳамкориҳои иқтисодии Авроосиё дар чӣ вазъ аст? дар нишасти ахираи комиссияи байни ҳукуматии ҳамкориҳои миёни Тоҷикистону Русия ин мавзӯъ баррасӣ шуда буд ва Игор Шувалов, ки дар гузашта ҳамраиси ин комиссия буд, ба ҷониби Тоҷикистон пешниҳод кард мавзӯи гирифтани мақоми нозир дар ин иттиҳодро баррасӣ кунад. То ҳол ин пешниҳод баррасӣ мешавад ва мо интизори тасмимгирии ниҳоии ҷониби Тоҷикистон ҳастем. ҷаноби сафир, дар як суҳбат шумо аз фишорҳои мақомоти андози Тоҷикистон ба ширкатҳои русӣ дар ин кишвар изҳори нигаронӣ карда будед. Оё баъд аз ин мақомоти тоҷик сари ин мушкил чораандешӣ карданд? Вопрос этот обсуждается. Действительно, ин мушкил то ҳол баррасӣ мешавад. Воқеан низоми андозситонӣ хеле сангин аст, вале бояд таъкид кунам, ки чунин сахтгирӣ танҳо нисбати ширкатҳои русӣ нест. Чунин муносибат дар нисбати куллияи ширкатҳои фаъол дар Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. масъулони ширкатҳои Русия дар Тоҷикистон мегӯянд, ки сангинии низоми андозситонӣ ва сахтгирии мақомот дар фаъолияти онҳо дар ин кишвар мушкил эҷод мекунад. И это вроде бы как бы мешает им здесь, препятствует их работе здесь, в Таджикистане. ҷаноби сафир, ахиран Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз созишномаи ҳастаӣ бо Эрон берун баромад. Ба назари шумо ин амр чӣ гуна метавонад ба вазъи ҷаҳон таъсиргузор бошад? Сожалеем, что такое решение было принято. мо мутаассифем, ки мақомоти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико чунин тасмимеро гирифт. Ин қарордод маҳсули талошҳову заҳматҳои солҳои зиёде буд. Ин қарордод имкон медод, ки вазъи феълии сиёсӣ дар ҷаҳон ҳифз карда шавад. шумо медонед, ки ҷонибҳои дигари ин созишнома аз муқаррароти қарордод берун нашудаанд. Русия низ ҷонибдори ин қарордод аст ва минбаъд низ муқаррароти онро риоя мекунад. Мы придерживаемся этого соглашения и будем его поддерживать. Русия ҳам бо Тоҷикистон ва ҳам бо Эрон робитаҳои густурда дорад. оё Кремл метавонад барои беҳбуд ёфтани муносибатҳои тирагаштаи миёни Душанбе ва Теҳрон мусоидат кунад? Мы поддерживаем хорошие отношения с Таджикистаном, это наш стратегический партнер. Тоҷикистон шарики стратегии Русия мебошад. Муносибатҳои мо бо Эрон низ бад нест ва мо ба умед ҳастем, ки робитаҳои миёни Душанбе ва Теҳрон густариш ёфта ба сатҳи баландтаре мерасад. Этот уровень отношений выйдет на достаточно высокий уровень. Москва метавонад дар ин амр чораҳои таъсиргузоре рӯи даст бигирад? ба ин назарем, ки кори дохилии Тоҷикистону Русия ва ҳарду ҷониб бояд худ тасмими мутақобилан судманде бигиранд. шумо дурнамои рушди ҳамкориҳои иқтисодии миёни Тоҷикистон ва Русияро чӣ гуна мебинед? ҳамкориҳои мо гуногун ҷабҳа аст. фикр мекунам минбаъд мо метавонем воридоти маводи сӯхтӣ, маводи ғизоӣ аз Русия ба Тоҷикистонро бештар кунем. метавонем тавлидоти муштаракро боз бештар созем, бахусус дар соҳаи тавлидоти саноатӣ. ҳамкорӣ дар бахши энергетика низ ояндаи хубе дорад. кишоварзиву истихроҷи маъданҳои кӯҳӣ ва саноати сабуку насоҷӣ метавонад самтҳои дигари ҳамкориҳои миёни Тоҷикистону Русия бошад. дар ин арсаҳо моро зарур аст бештар иқдом бикунем.